салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро, як эълоне хуб гӯш кунед. дар ин миҷа мемонам номша ҳамаша бибинед бародаро. ҳуҷҷат гум шудага, яъне ки ҳуҷҷати ронандагӣ дар Душанбе, яъне дар Тоҷикистон. хуб, Одинаев Баҳодур, Одинаев Баҳодур бародаро, ҳуҷҷати ронандагӣ. хуб, Одинаев Баҳодур Давлатович, шахсе ки меова рақамоша дар рӯи экран мемонам, занг бизанем бародаро, мукофот пилид мета, дуод мета. хай бародаро, ин кор дар сари ҳар як одам мебиёя. иншоалло ки худованд ки набиёя, лекин вақте ки дар сари ҳар кас омад, ҳамин хеле сабаб мешава ки ҳуҷҷати ҳамин шуморо масалан лайк мемонем, подписаться мекунем, поделит мекунем. ай рӯи ҳами масалан эълоне ки мо мекунем, як кас ҳуҷҷатша меёва, савобаш мераса, раҳматат мега. барои ҳамо кадоми ҳуҷҷати ронандагӣ ёфтагиай дар Тоҷикистон ба номи Одинаев Баҳодур. техпаспорт, ҳуҷҷатҳои мошин, яъне ки ҳуҷҷатҳои мошинам дар дурушай бародаро. ҳар касе ёфтай бародаро, вай чизе ҳаст ки масалан шумо дар кор нестай, аммо дар соҳибаш дар корай. ина ватсапш номери ватсапша прамой занг мезанед, бадами алоқа буроем бародаро, ҳуҷҷатша битен. хонободу сарбаланд бошед. бародаро, аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардистам. бисёриятон мушкилӣ дорен, яъне ки мушкилии хинакӣ, воспаленӣ ва мардонагӣ. беҳад результати хуб нишон медиҳад. касоне ки тезда тамом мекунанд, беҳад результати хуб нишон медиҳад. наборш 3 омадагай, истеҳсоли Туркия мебоша. ин банка қатъи банкаш ҳардаш як чиза, як курс лечение меша. иш барои муҳлати ҳамхӯбаиро тӯлонӣ кардан, яъне ки ҳамин комплект ҳам хинакиро мегирад, ҳам мардонагиро ба худ мегирад, фоизи мардонагиро баланд мекунад ва ҳам муҳлати ҳамхӯбаиро тӯлонӣ мекунад. кадоме дар кор боша занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. марҳамат, номеро дар рӯи экран. натурални тоза, оригинал бо дар кашаш ҷавоб мегирем.